додгоҳи ноҳияи ҳамадонии вилояти хатлон 7 шаҳрванди бангладешро барои кӯшиши убури ғайриқонунии марзи тоҷикистону афғонистон ба муҳлати 5 сол зиндонӣ кард. дар додгоҳи ноҳияи ҳамадонӣ рӯзи 22 сентябр ба радиои озодӣ гуфтанд, ки ҳукми додгоҳ охири моҳи август содир шуд ва ба иҷро даромад. маҳкумшудаҳо ҳусейн саёди мустафои 30 сола, ислом муҳаммади соҳдили 22 сола, чордухти муҳаммади тариқи аҳмади 26 сола, аҳмад мансури 26 сола, ҳусейн рақиби 26 сола, аҳмад муҳаммади фозеҳи 28 сола ва ҳусейн сакарии 30 сола дар моҳи январ аз сӯи марзбонҳои тоҷик боздошт шуданд. додгоҳ гуфт, ки ин афрод аз рӯи нақшаи аз пеш таҳризишуда ва бо машварати пешакӣ талош доштанд ба афғонистон роҳ ёбанд. 5 соли баъдиро ин нафарон дар маҳбаси низома шадид пушти сар хоҳанд кард. ба 5 соли зиндон маҳкум шудани ин 7 сокини бангладеш дар ҳолест, ки моҳи январ мақомоти марзбонӣ дар нишасти матбуотӣ гуфта буданд, ки ин 7 сокини бангладеш мехостанд тавассути хоки тоҷикистон гузашта ба ҷангиён дар хоки афғонистон пайванданд. аз додгоҳ гуфтанд, ки ин афродро яке аз ҳамватанони худ, ки ба тиҷорат машғул будааст, ба қасди мардикорӣ ба ҷои Туркия ба Тоҷикистон ирсол кардааст ва аз ин ҷо онҳоро машварат додааст, ки тариқи хоки Афғонистону Эрон ба Туркия биёянд. санҷидани дурустии ин иттиҳом тавассути манобеи мустақил имкон надорад. ин аввалин ҳодисае нест, ки дар марзи минтақаи Кулоб шаҳрвандони хориҷӣ дастгир мешаванд. соли 2014 мақомоти интизомӣ як шаҳрванди Ироқро барои ғайриқонунӣ убур кардани марз аз сӯи Афғонистон дар ҳудуди ноҳияи Фархор боздошт карданд. ин шаҳрванди Ироқ ҳангоми боздошт дар ноҳияи Фархор худро хеши Саддам Ҳусейн муаррифӣ карда буд ва пас аз 8 моҳи адои ҷазо мавриди авф қарор гирифта тобистони соли 2015 аз кишвар ихроҷ карда шуда буд. он замон Темур Боев аз додгоҳи ноҳияи Фархор ба радиои озодӣ гуфта буд, ки Абдуллоҳ Ал-Арабия бар асоси моддаи 335 қисми 1 кодекси ҷиноии Тоҷикистон, яъне ғайриқонунӣ убур кардани марз гунаҳгор дониста шуда ва ба 2 солу 6 моҳ равонаи зиндон гашт. аммо бинобар сабабе, ки пеш аз қабули қонун дар бораи авф боздошт шуда буд, дар нисбаташ ин қонун татбиқ шуда аз зиндон раҳо гашт. ҷаноби Боев афзуда буд, ки ин шаҳрванди Ироқ иддао дошт, ки дар зодгоҳаш ӯро хатар таҳдид мекард ва ба хотири паноҳандагӣ хостан марзи Тоҷикистонро убур кардааст. зимнан аз додгоҳи ноҳияи ҳамадонӣ гуфтанд, ки ин 7 шаҳрванди бангладеш бо тарҷумон ва адвокат таъин шуда дар рафти додгоҳ ба иштибоҳи худ иқрор шуда изҳори пушаймонӣ кардаанд. ба гуфтаи масъулони додгоҳ онҳо аз болои ҳукм шикоят накарданд ва он дар қувваи қонун даромадааст. тоҷикистон бо афғонистон 1400 километр марзи муштарак дорад ва убури ғайриқонунии марз аз ҷониби афроди ҷиноятпеша ва ҷангҷӯ қочоқчии маводи мухаддир аз чолишҳои аслӣ боқӣ мемонад. ҳафтаи гузашта мақомоти марзбонӣ аз 2 кӯшиши убури ғайриқонунии марз аз ҷониби қочоқбарони афғон хабар доданд, ки мехостанд миқдори зиёди маводи мухаддирро вориди Тоҷикистон кунанд. аз ин 2 ҳодиса ҷилавгирӣ ва як қочоқчии афғон нобуд карда шуд.